Launch X431 адаптер SmartLink протоколи CAN-FT 2IP ва G2534 поддерживать мекунад. Зиёда аз 700 марка мошин. Баъд поддерживать программ EO, диагностика, конфигурация батареи, помпа, баъд ресети 48 волта бо чанд функсия барои электромобил ҳастай. Мошинои бензин, дизел, гибрид ҳамаша мебинам. TPMS, ADAS, IMO программ, эндоскоп, чанд функсияе ки ҳастанд, ин ҳамаш гирон шудагиат. Метавонед шумо пайваст кунед оянда кей программатор барои сохтани калид, чита чип, ҳамаш программаҳо гирон кардагиат. Адаптер SmartLink VCI, яъне ки VCI протоколи CAN-FT ҳам дорад. Планшет худаш стойкадор мешавад. Кабел барои интернет, чамадони бокс переходникҳо, тамоми намуд мошин Mercedes, BMW, Sprinter, мошини старе ҳамаш ҳастай. Питаниам дорад барои яхе мошино питани надоранд, питани пайваст мекунем. Марҳамат кунед бачаҳо, ин обновление ози як 605 марка дигаш мондагӣ бояд скачат шавад. Ҳар якташ обновление мешавад. Специальни функсияҳо, кодировка, калибровка ҳамаш. Диагностика тайёрай. Метавонед биёед бигиред. Аксия қатай нархаш 13500 сомон. Марҳамат кунед.